салом бачаҳои азиз, ҳама хуб соз. имрӯз мо хабарҳои тозаи навро сар мекунем. Карим Мадрахимов санаи 29 декабр дар Тошкент ҷанг хоҳад кард. бачаҳо мебинем рақибаш кӣ. Дигар ҷангори шинохтаи мо Дамир Аминов 6 декабр бояд буд ҷанг хоҳад кард, вале аз пушти травма ба ҷанг намебарояд. ва дар охир дидан бурем чӣ хел ҷангори ҷавони мо Фаиз Ғуломов бо ҷангори қирғизӣ ҷанг кард. бачаҳо сар мекунем аз ҷанги навбатии Карим Мадрахимов ки санаи 29 декабр дар шаҳри Тошкент шуда мегузарад. рақибаш ҷангори ӯзбек Муҳиддин Мамаҷонов мебошад. ин ҷанг дар организасияи Октагони Қазоқӣ шуда мегузарад. дар ин организасия Карим уже як маротиба ҷанг карда ғолиб омада буд. бачаҳо ҳама ин ҷангро дида будед, бо як дигар ҷангори ӯзбекӣ буд, хеле бо осонӣ ғолиб омад. ин организасия Октагон дар Осиёи Миёна хеле шинохта буда. дар он ҷо якчанд ҷангори мо мисли Камил Карате ва Карим ва вафше дигарон ҷанг мекунанд. ин организасия бачаҳо шинохта, лекин честно говоря, вот тоза бигӯем, качество боецош ба фикри ман на он қадар хуб. ва Карим бо осонӣ метавонад поясро ба даст гирад. ва рақиби навбатиаш Муҳиддин Мамаҷонов аз Ӯзбекистон буда. рекордаш 7 ғалаба ва ягон бор мағлуб нашудааст. вале бачаҳо ҳама ин ҷангҳояш дар организасия на он қадар шинохта гузаштанд. ва стили ин ҷангори ӯзбек бокс мебошад, дар баробар на он қадар хуб. ва барои ҳамин Карим бояд бо якчанд осонӣ ӯро бурад. барбаи Карим хеле хуб, ударкаҳошам зур. барои ҳамин лекин гуфти гапҳо бо ин хел ҷанговорон бояд Карим бо барба ҷанг кунад. бе ягон проблема ғолиб бояд. бачаҳо ба Карим мо муваффақият мехоҳем ва умедворем ки дар наздикиҳо ӯ пояси ин организация ба даст меорад. Не ожидали проходного, я пройду, потом доберусь. Когда поезд заберешь, тогда не заберешь, пока я здесь. Какое время, Игорь? Посмотрим. Давай. Время покажем. Сейчас 5-10 минут. хабари дигар ҳамин ки ҷангори ҷавони мо Дамир Аминов ки санаи 6 декабр бояд дар организасияи Наше дело ҷанг мекард, лекин аз сабаби травма ӯ ба ҷанг намебарояд. бачаҳо ин ҷанг барои Дамир хеле муҳим буд, барои он ки ҷанг барои пояси организасияи Наше дело хоҳад гузашт. рақибаш ҳам ҷангори доғистонӣ Шахбанд, як бачаи хеле хатарнок буд. ва худи Дамир ин травмашро бо якчанд гапҳо фаҳмонд. ва чӣ гум дар вақти машқ ӯ почаашро шикаст ва барои ҳамин ба ҷанг баромада наметавонад. худатон ҳамашро гӯш кунед. ман дар ин ҷо мемонам гапҳои Дамир. Всем ассаламу алейкум, всех приветствую. У меня плохая новость для всех болельщиков нашего дела, для моих земляков, для всех моих болельщиков. 4 дня назад я разорвал связки на левом колене. Из-за этого мой бой с Шахбаном Гапизовым отменяется. Также хотел извиниться перед Шахбаном. На все воля Всевышнего, иншаллах, ногу залечим. Те же амбиции. мо чӣ? мо ба Дамир мехоҳем саломатиро соз кунад, почашро зур кунад ва оянда тез ҷанг карда пояси Наше делоро бурида ояндаи UFC ӯро хеле сахт ждат дорад. бачаҳо барои ҳамин фақат беш. ва дар охир бачаҳо мо мебинем ҷанги ячгарени ҷангори хеле ҷавони мо Фаиз Ғуломов ки дар организасияи хардкор бо ҷангори қирғизӣ ҷанг карда ғолиб омад. бачаҳо гуфтани ки Фаиз ин шогирди тренери шинохта Ризван мебошад ва ӯ хеле ояндаи хуб дорад. барои он ки ҷангош фақат ярки интереси мешавад. ва бачаҳо агар ҷанги Фаиз Ғуломов дидан хоҳед, ҳатман ба канали ман подписаться кунед ки ман пагоҳ ин ҷангро дар канали худам мемонам ва шумо метавонед ин ҷангро ройгон тамошо кунед. хай ҳамин буд бачаҳо хабарҳои ҳафтаи гузашта. муфти Ҳусейнзода борин сарбаланду хонаобод бошед. View is manzara. Salomat ва сарбаланд бошед.